як зан назди ҳакиме меояду мегӯяд: эй дӯсти худо, чаро ислом маро ба итоати шавҳар амр кард, вале шавҳарро ба итоати зан маҷбур накардааст? ҳаким дар ҷавоби суолаш мегӯяд: эй модари бузург, чанд фарзанд доред? модар мегӯяд ки 3 писараки дустурояк дорам. ҳаким пас он чунин гуфт: худовандро бин ки шуморо танҳо ба итоати як мард амр кардааст ва боз 3 марди дигарро ба итоат ва фармонкории шумо даровардааст ва онҳо дохили ҷаннат намешаванд то шумо аз итоаткории эшон розӣ набошед. пас аз худатон пурсед: ай модар, бартарин нисбате кист? модар табассуме карду гуфт: ҳамд ва ситоиш аз они уст ки неъмати исломро ба мо насиб гардонид. خدا شکر. شكرا لك ربي، حمدا لك ربي، أحييت روحي وأنا